падари духтар мега ки ҳамин духтари шумо манда маъқулу ман мехоҳам ҳамира ба занӣ бигирам, ҳамира маҳрша мекутен даву давлатҳо бародаро маҳр бисёр гарони бадай бисёр қиматай зад. баъд мегаҳ марда гашти гуфт ки падараш гуфт маҳри духтари ман аз рӯи инсоф, лекин аз рӯи инсоф 100 000 бор ба пайамбари нозанин салавот мефиристӣ, ҳисоб карда кай буд кардӣ биё духтарма дар никоҳ медару. 100 000 бор ба пайамбари нозанин салавот бифирист. кай буд кардӣ биё духтари ман тайёр. бародарои азиз, и ҳамаи эмонай, ҳамаи тавфиқай, ҳамаи исломай. ки одамо дар ихел рӯҳияҳо бародари азиз тарбия мекунанд, дар ихел рӯҳиёт. мисол мардуме ки аз мардуми мусалмон берун аз хонадонҳошон дар шаҳрҳои дурдаст барои пайдо кардани нафақаи хонавода саъй доранд, кӯшиш доранд. худоё ризқҳошона фарроху бо сиҳату саломат ба хонадоншон бирасони. амин я раббалаламин. мебинед то имрӯз заказ кардед барои худтон гирифтед ва ё ки дар оянда мехоҳед бигиред, иншааллоҳ ки аксарияти инҳо дороҳои гиёҳӣ ҳастанд. аксарият мумкин дар мобайншон бошад баъдё, аммо аксарияти инҳо мо саъй кардем ки барои шумо гиёҳӣ тавсия бикунем ва ҳеҷгоҳ шумо фикр накунед ки худди ҳамин дору барои шумо шифоро метиҳад. шифо аз ҷониби аллоҳи меҳрубон ҳаст. ҳамаи инҳо як чӣ ҳастанд? неъматҳои аллоҳ ҳастанд ва ҳамаи ҳаминҳо як сабаб, як василае мешаванд ки аллоҳ ба сабаби инҳо барои шумо шифоро битиҳад. ба ҳамин хотир дар ҳар куҷое ки боше шумо метавонед ки барои худтон дархост бикунед ва иншааллоҳ гирифта истифода бикунед. барои риш, барои мӯи сар, барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, кремҳо, собунҳо, барои дандонҳо, барои касалҳои занона, барои мардҳо, барои простатит ва дигар намуд дороҳое ки